ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинои канали Саудо ТВ, подписчикои муҳтарам. Имрӯз 24 июн 2026 сол 9 дона хона аз ҳамаи ҷои Тоҷикистон ман навор кардам. Тамошо кунед бо диққат, иншоалло ки навор маъқултон мешавад. хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ дар видеои имрӯза. обши 9 хона дӯстон баҳри шумо навор мешавад. баъзе хонаҳое ҳастанд ки ремонтдор, хонаҳое ҳастанд ки квадратҳои майда, сотиқҳои 2 сотиқа, 3 сотиқа, хоб этажҳои паст, хулоса квадратҳои майда ҳам нархҳои арзон қати мондем. Видеоро тамошо кунед. баъдан хонаҳои коробка низ дорем бачаҳо. навора шурӯъ мекунем. лайкотона ҳатман монен, видеоро тамошо кунед. бачакои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Тоҷикистон байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Тоҷикистон фура дулан меравад. дӯстои азиза, бор ба киҷо меравад? прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роӣ кунед, ай Тоҷикистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз, ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеша зай, силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. мегзарем ба якумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат ҳастае. мардуме ки аз Ваҳдат мақсад ки хона куфтесен, хонаи арзонтар бо ремонти замонавӣ, дукомнатагаҳай 3 сотиқ замин дора, деҳаи чаманзори шаҳри Ваҳдат. рақамҳои соҳибмулк ахираш 32 аз номи Саудо ТВ метавонен ки боз маълумоти боқимондаша бигирен. 285 000 нархи созай бачаҳо, чем дига нархҳо хеле созай. ина марамат 3 сотиқ 2 хона ремонтҳои хушуқатӣ занг занем. дӯстон мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад, ноҳияи Ёвон. ба ғайр аз ин квадрате ки мисол 47 квадратае, бо мисол якчанд квадратҳои дига низ доранд. дӯстои азиз, и видеоҳое ки мақсад суратҳое ки мебинен, и чӣ хел бугум проекти ҳамин дом дӯстон, якхонага квартира. ина корҳои сохтмонӣ рафтесай. якхонага квартира дар этажи дуюм мешавад, масоҳати 47 квадрат, 50-солагии ноҳияи Ёвон. ҳами 47 квадрата дӯстон 228 000 мега, 50-солагии ноҳияи Ёвон. дӯстои азиз, ина марамад боқимонда маълумотоша занг занен, дӯстон бигирен. дӯстон мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира, масоҳати 45 квадрат, дар 8-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. 228 000 сомон, 45 квадрат, ремонтҳои дараҷаи олӣ. хона ремонти нав, тёпли пол. хонаҳо яъне ки ҳамин ҳолат бучидагиай, яъне ки доман бучидагиай
фоизи одамо зиндагӣ кардистиянд, рассрочка намешава, безпосредник соҳибхона худшай срочно пул зарур ай. 228045 квадрат дар этажи цоколни бачаку азиз. Баъди якум этаж минус 1, яъне ки подвал багамам хато намекунем. 45 квадрат 228000. Ина марҳамат дӯстон, кадомитонда лозим ай боқӣ монда маълумотоша занг зада бигирен. дӯстон, мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ имрӯзавон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи чорум, масоҳати 44 метри квадратӣ, ноҳияи Фирдавсӣ дар Гравзавод қарор дорад. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯшӣ ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гравзавод. Масъалаи канализатсияи шаҳрӣ, об свет ҳаст. Доми 9 этажа. Хонаи мо дар этажи чорум, духонагаи 44 квадрат, этажи чорумда. Маълумотҳои бештар бо телефон рақамҳои 1001 ахирчай 285000 сомон. Коробка дӯстон хона. Марҳамат, занг зада пурсон бошен. дар масъалаи лайкҳо боша, лайкҳотона гузорен, дар канал подписатсия кунен, чизе ки дар корай комментария кунен, чизе ки дорен роӣ кунен. наворои баъдина дар сайтҳое ки Саудо ТВ реклама мекунад мебароед бача азиз. ана ҳами домда дӯстон хонаи мо қарор дорад. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи дуюм, масоҳати 32 метри квадратӣ, Космонавтов, Чкаловск, шаҳри Бустон, Гулистон, Қайроқум, ҳаму тарафҳо айку бачаҳо. ана ҳамуҷа қарор дорад. 285000 сомон. ремонтош хушроҳак кардагӣ ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ бачаку азиз. фурӯшӣ духонага, якхонага, этажи дуюм. хуб, наздики гимназия, садик, хулоса ки дӯстон мактаб, масҷид, бозор ҳамаш наздикай. занг занен, маслиҳат кунен, бигиренаш. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. ана ҳамин хона, хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. нигоҳ мекунад Душанбера, ҷамоати Гулистон, деҳаи Ганҷобод дар Нефтяник. бисёри мардум ира ба ҳаму Нефтяник мешноса. ҷамоати Гулистон, деҳаи Ганҷобод. 3 комната, дар умум 6 сотиқ замин, арзиш 400000 сомон бо муомила. дар масъалаи обсвети доимӣ мега, документҳои сатҳфоиза мега. хуб, хона бо хишти лой, ремонт миёна, кухни, ҳаммом дар дарун плюс подвал дора, об дора, свет дора, доимӣ дора, документҳои сатҳфоиза дора. 400 бо савдо дора. занг занен. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон. 3 комната квартира дар этажи шашум, масоҳати 72 квадратный метр, Леваканд, шаҳри Леваканд дар Сарбанд қарор дорад. хуб, сентри Сарбанд бача азиза. доми 7 этаж. хонаи мо дар этажи шашум қарор дорад. хуб, 72 квадрат, 3 хонаш гуфтан, 330000 сомон арзиш. кадомитон мисол интересоват мекунен, саҳар соати 8 бега то соати 8 метонен ки муроҷиат кунен, мо ҷавобтон метем меган. ҳай баъзе ҳастае ки домсозо мисол ширкатҳое ки коргар доран, менеҷер доран, ба ҳамин хотир мардуме ки моро тамошо мекунен, вақти Тоҷикистон қати саҳар 08 бега 8
занг занен боқимонда маълумотро бигирем бачаи азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар душанбе дар теппаи самарқандӣ кӯчаи роғуниён дар пеши мактаб, балниса, масҷид, обсвет ҳаст. 3 хона, 2 сотиқ замин, 1 калидор, 2 кухни, 1 вана дар дарунаш, 2 ҳоҷатхона дар берунаш мақсад бу ҳастай. арзиш 420 000 сомон. якта дар хона, якта дар берун ҳоҷатхона дӯстои азиз. 2 кухни, ванна, калидор, 2 сотиқ, 3 хона, 420 000 сомонӣ. нархи созай бачаи азиз. бениҳоят варианти хубе бачаи азиз. барои рақамҳои ватсапшон ахираш 81 82 метавонен ки занг бизанен. бо муомила дора срочна сум дар кор шидагиай. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. ин дом дар ки ҷое? Дар шаҳри Ҳисор назди поликлиникада қарор дорад дӯстон. 3 хонагаҳай, этаҷи 12-ум дай, масоҳати 91 метри квадратӣ. хонаро бинен кадом ҳолатда қарор дорад бачаи азиз. шаҳри Ҳисор поликлиника, этаҷи 12-ум, 3 комната, ҳолати коробка, 91 квадрат, 383 000 сомонӣ. иншоалло ки бо муомила дора занг занем бачаи азиз. рақамҳо ахираш 87 87 муроҷиат карда метавонен. дӯстон навори мо тамом шид. чизе буд рӯй карден, хоҳиш карден, комментария карден. ман ҳаракат кардам мондум. ана бо далчи барои қабули реклама ватсап мегзорам. рӯй кинен. Саудо ТВ 4 ютуб каналда, 2 инстаграмда, телеграмда, фейсбукда ва тиктокда рекламагузорӣ мекунам. ҳамин ватсап барои шумо мондагӣ рӯй кинем бачаи азиз.